Офарин, офарин. Дӯстони азиз, Ҳоким Дамдоров буданд. Овозатон хаста набошад, бори дигар хуш омадед. Салом мегӯем ба шумо, бинандаҳои азизи шабакаи Сафина. Чун ҳамешагӣ расидем ин вақту соат ба дидори ҳамдигар. Ин барномаи фазо аст, сурурбахши фазои хонадонӣ ҳар яки шумо. Бале, шаби ҳар яки шуморо ба хайру шодӣ мегӯем, дӯстони азиз, хусусан дӯстдорони савту наво. Барномаи фазо аст рӯи экранҳои шумо. Бо мо буданро фаромӯш накунед. Ҳамеша фароғат намоед, истироҳат кунед, шаби худро хуб сипарӣ созед. Дӯстон, гуфтем ки чун ҳамешагӣ меҳмон дорем ва имрӯз меҳмони мо буданд. Дар оғози барнома як суруди хеле хуб сароиданд Ҳаким Дамдоров ва инчунин меҳмони дигар дорем аз паҳлӯи мо, инам бошад Матлуба Раимова ҳастанд ва бешубҳа имрӯз бо навозишҳои хеле хуб кошонаи барномаи фазоро рангин месозад ансамбли давлатии фалаки Кумитаи телевизион ва радиои назди ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон. Хушомадед мегӯем шуморо, дӯстони азиз. Мегӯянд ки фалак бар ларза меорад фалакро, фалак бар ларза меорад малакро. Боварӣ дорам ки имрӯз ба ларза медарорад анамин студияи моро ансамбли фалак. Салом алейкум, Матлуба. Салом, салом, шаби шумо ва бинандаҳои телевизиони Сафина бахайр ва ҳар ки ин лаҳза сомеи барномаи фазо ҳаст, хаста набошад ва хеле боиси ифтихорам аст ки дар миёни чунин ҳунармандон шарафи онро дорам ки ин лаҳзаҳо дар барномаи шумо ва рӯбарӯ бо бинандаи азизи шумо дар гуфтугӯам. Саломат бошед, бисёр зебо шудаед. Саломат бошед. Бисёр зебо шуда. Хуб ҳастед? Зиндагӣ мустақилона чӣ гуна аст? Хуб аст. Мо, дӯстони азиз, бори дигар мегӯем ки акнун Матлубахон ба зиндагии мустақилона қадам гузоштанд ва хуб, чӣ тафовут аст аз он зиндагие ки шумо доштед пеш аз издивоҷ ва аз ин зиндагие ки нав издивоҷ кардед? Ҳар ду хуб аст, лекин ин беҳтар аст, чун дигар як нафареро дорӣ ки ҳамеша розшунави ту ҳаст ва такя ба ӯ дорӣ ва дигар ба қавле соҳибдор шудаӣ. Саломат бошед, саломат бошед. Ман мехостам бифаҳмам имрӯз Матлуба пайи чӣ кор аст, пайи эҷоди нав аст? Хуб, чун ҳамешагӣ кор дар ансамбли давлатии фалак дар ҷӯш аст ва ҳоло дигар ҳамаи омодагии мо ба ҷашни рӯзи модар ва ҳамчунин Наврӯзи ҷаҳонӣ ҳаст ва ҳоло дар фасли сард қарор дорем, лекин фалак як фазои наврӯзӣ дорад, чун сартопо банди анамин кор ва фаъолият ва эҷод ҳастем. Мутрибон ҳамеша менавозанд, яъне ки пайи эҷоди нав ҳастанд, навбанав ҳастанд ва ҳамчунин сарояндаҳо пайи таронаҳои навбанав. Хеле хуб. Дар хотир доред нахустин қадамҳои худатонро дар ин хуб ансамбли бисёр бонуфузи кишвар? Албатта, ва ин рости ман рафтан ба синфи якумиамро низ дар хотир дорам. Чаро ман бузург шуда будам, дигар дар синну соле набудам вақте ба фалак омадам ки ин рӯзҳо фаромӯш шаванд ва бо ба қавле бо хатҳои зарин дар дафтари хотироти ман ва дар дафтари зиндагии ман сабт шудааст. Соли 2008 буд ман ба кор омадам ва ҳамчун ба қавли падидаи ҳамон сола дар ҷашни фалак муаррифӣ шудам ва ин барои ман хубияш он буд ки оғӯши бози кормандони ансамбли фалак ва як меҳру муҳаббаташон маро тавонист водор ба он кунад ки ба қавле масъулият ҳис кунам ки ҳамчун дарахти эҷодамро дар як ҷо сабзонам, яъне дар ансамбли фалак, ва аз он рӯз то ба ин ҷониб дар ин ҷо фаъолият мекунам ва фикри рафтан аз гурӯҳро надорам. Ҳеҷ гоҳ. Бале, бале, хеле хуб. Дӯстон, бори дигар мегӯем ки меҳмони мо ҳастанд Матлуба Раҳимова, сарояндаи ансамбли давлатии фалаки Кумитаи телевизион ва радиои назди ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ва бешубҳа чун ин нафар инҷо меҳмон ҳастанд ва ҳама аз анамун экрани телевизорҳои худашон нишастанд ва мегӯянд ки акнун бояд ки Матлуба як суруди хеле хубро сарояд. Сараввал биёд ин хел мекунем. 4 мисраи суруди ҷадидатонро ки то ҳол касе нашунидааст замзама мекунед, баъдан мегузарем ба сурудатон ва ҳамроҳии ансамбл. Мешавад? Сурудҳои таронаҳои замзама накарда хеле зиёд ҳастанд. Яке аз онҳо ки ба дили шумо наздиктаранд. Бошад. Ба ман аз роҳ нагӯед, худам мебинам. Зи шабу моҳ нагӯед, худам мебинам. Ҷодаҳои сафарам то ба Худо наздик аст. Ҷодаҳои сафарам то ба Худо наздик аст. Роҳро чоҳ нагӯед, худам мебинам. Роҳро чоҳ нагӯед, худам мебинам. Дӯстон, хуб, як услуби хоси худро дорад Матлуба, яъне ки медонед чӣ, ларзиш, гардишҳои овози Матлуба ба худаш хос аст ва бисёр тасхиркунанда аст. Аҳсан ба шумо, ташаккур. Чун ман медонам, чун ба ман писанд омад, ба Фарзона писанд омад, ба бинандаҳо низ писанд омадааст, шояд як замзамаи дигар мекунед. Бисёр бисёр роҳатбахш аст. Бошад. Хаста аз сарди ёрон, меҳр мехоҳад дилам. Дар нигоҳи дарди пинҳон, меҳр мехоҳад дилам. Ончунон дил сард гаштам аз ҳама бераҳмиҳо, он қадар дил сард гаштам аз ҳама бераҳмиҳо. Дар сарои марги армон, меҳр мехоҳад дилам. Дар сарои марги армон, меҳр мехоҳад дилам. Офарин, офарин, садоятон хаста нагардад. Ва чун мегӯянд ки сарояндаҳо дар кадом сатҳе набошанд, боз барои роҳат бахшидани рӯҳашон, барои истироҳат кардан суруд гӯш мекунанд ва сурудҳои дигаронро. Сурудҳои киро шумо гӯш мекунед ва писандатон аст? Аз кадом сароянда, фарқ надорад тоҷик бошад, хоб сарояндаҳои хориҷ бошад? Ман бештар сарояндаҳои дохилиро гӯш мекунам ва қариб ҳамаро мешунавам, лекин садои нафароне ки ба равияи ман, ба сабки ман наздик аст, гӯш мекунам. Масалан, Қурбони Абдулло, Толиби Абдулло, Бунафшаи Шокир ва ҳамчунин аз ҳама бештар, рости гап бояд, шояд ман намедонам, баъд аз ин гуфтани ин чиз шояд аз устодам мавриди сарзаниши устодам қарор гирам ки чаро ин суханро гуфтам, лекин ман бештар аз ҳама устоди азизам Носирҷон Сафаровро гӯш мекунам, чун бештар ба сабки ман наздик аст ва шумо гуфтед ки сабки худро дорад ва ман бештар ба ларзишҳо, ба гардишҳо, ба нолаву лаҳҷаву лаҳҷаи овозхонии Носирҷон Сафаров бештар такя мекунам ва ӯ устод ва идеали ман дар зиндагиам аст. Саломат бошанд. Дӯстони азиз, бори дигар мегӯем ки меҳмони мо ҳастанд Матлуба Раҳимова ва баъд аз як лаҳза бармегардем ва бо анамун наво ва навозиши ансамбли Фалак як суруди бисёр зебои Матлубаро мешунавем, мебинем. Моро ҳамроҳ бошед дӯстон, ин барномаи Фазо аст. Thank you. Дилбар бирафту дил шудагонро хабар накард, хабар накард. Ёди ҳарифи шаҳру рафиқи сафар накард, хабар накард. Ёди ҳарифи шаҳру рафиқи сафар накард, хабар накард. Ё вақти ман тариқи мурувват фурӯ гузошт, ё вақти ман тариқи мурувват фурӯ гузошт. Ё ӯ ба шоҳроҳи тариқат гузар накард, хабар накард. Ё ӯ ба шоҳроҳи тариқат гузар накард, хабар накард. Гуфтам магар ба гиря дилаш меҳрубон кунам, чун сахт буд дар дили сангаш асар накард. Шӯхӣ макун ки мурғи дили беқарори ман, савдои хоми ошиқӣ асар ба дар накард. Дилбар бирафту дил шудагонро хабар накард, хабар накард. Ёди ҳарифи шаҳру рафиқи сафар накард, хабар накард. Савдои хоми ошиқӣ асар ба дар накард, хабар накард. Чун сахт буд дар дили сангаш асар накард, хабар накард. Аҳсан, дӯстон, Матлуба Раҳимова буданд. Ташаккури зиёд ба шумо, Матлубаҷон, барои як суруди хеле хуб. Ва бинандаҳои азиз, бори дигар мегӯем, ки барномаи фазо аст ва меҳмонони зиёд дорем. Хоб, Фарзона, киро даъват мекунем айни ҳол? Айни ҳол дар студияи мо як нафар шоири ҷавон қарор доранд, Муҳаммад Абдулфатоев. Ӯро ба назди худ мехонем. Марҳамат. Марҳамат. Муҳаммад Абдулфатоев ҳастанд, адиби ҷавон, имрӯз меҳмони мо. Дар ҷавонӣ, масалан, шеър эҷод кардан чӣ гуна аст? Аз чӣ илҳом мегиред шумо? Анамон маҳаки асосии эҷодиёти шуморо бешубҳа васфи ватан, васфи модар ташкил медиҳад, ҳамин тавр? Салому дуруд ба шумо ва ба кулли бинандагони барномаи мазкур. Банда Абдулфатоев Муҳаммад ҳастам, донишҷӯи соли саввуми риштаи факултети филологияи тоҷик, бахши ҳуҷҷатшиносӣ ва таъмини ҳуҷҷати идора. Ва чӣ гунае ки шумо суол кардед, дар ҷавонӣ аз чӣ нашъа мегирад то шеър нависем, илҳоми асосии мо чист? Барои мо ҷавонон, барои ҳамаи мову шумо, хусусан барои мо ҷавонон маълум аст, ки илҳоми бевоситаи мо ҷавонон дар соҳаи шеъру шоирӣ ин худ гулгулшукуфоии ватани азизамон аст ва маҳз асоси сарчашмаи илҳоми моро имрӯз ҳамин ободиву гулгулшукуфоии ватани азизамон ташкил медиҳад. Масалан, ман мехоҳам барои шумо як шеъри дар асоси ҳамин гуфтаҳоям шеъре қироат намоям. Марҳамат. Дар самоят, эй ватан, мурғи дилам парвоз кард, майли Хуҷанд, майли Хоруғ нораку дарвоз кард. Кард парвози баланд бар ҳар талу ҳар тепаат, сархаташро аз Кулобу аз Ҳисор оғоз кард. Тоҷикем, тоҷикем, дар ин ҷаҳон парвози мо бар қуллаҳост. Шукри хокат, эй ватан, моро баланд парвоз кард. Дар шуҷоат, дар матонат гар нишонат Рустам аст, бо тафаккур қулфи ҳар дард бо Алият боз кард. Офарин, офарин, беҳтарин, беҳтарин. Мо орзу дорем ва таманно дорем, ки анамин илҳоми шумо ва дӯстдории шумо, ишқи шумо, муҳаббати шумо нисбати ватан, нисбати модар самимӣ ва то абад бошад. Ташаккури зиёд. Гуфтед, ки дар дигар соҳа таҳсил мекунед, ин ба он халал намерасонад? Чӣ гунае ки гуфтам, асоси фаъолияти мо риштаи филология аст ва ман маҳз боз аъзои адибони кумитаи кор бо ҷавонон ҳастам. Адибони ҷавону навқалами кумитаи кор бо ҷавонон мебошам, ки он дар назди ташкилоти ҷамъиятии пайравони пешвои миллат таъсис ёфтааст ва пайваста дар ҳамон ҷо бо шоирони ҷавон бо дастгирии худи ҳамон кумитаи кор бо ҷавонон мо дар зери роҳбарии устодони ҳанамин шеър, устодони ҳанамин соҳа пайваста дарси қалам мегирем ва барои ояндаи дурахшони худ ва барои саҳми андаки худро аз имрӯз шурӯъ намуда то ба фардоҳо барои ватан гузоштан талош меварзем ва пайваста кӯшиш менамоем. Хеле олӣ. Хуб, Муҳаммад, ҳар як шоир ба худ як тахаллуси шоирӣ дорад. Шумо ягон тахаллус доред ё агар надошта бошед, як маслиҳат мекунем, дар инҷо як тахаллуси шоирӣ ба шумо медиҳем. Ман чӣ гунае ки аз қадим маълум, аз бузургони мо маълум ҳастанд, чӣ гунае ки мо аз бузургон дарс мегирем ва мехонем, пайваста дар эҷодиёт онҳо қарор доранд ва ин тахаллус як худи асоси эҷодиёти шоирро ташкил медиҳад ва ман дар ҳамин ришта, риштаи шеър, бо тахаллуси Аҳмад, айни замон бо тахаллуси Аҳмад шеър мегӯям ва ин тахаллус аз овони хурдӣ, ҳанӯз дар давраи хурд буданам ман ин тахаллусро қабул намудам, ин тахаллусро писандидам ва дар шеърҳоям низ меорам. Ва чӣ гунае ки ман дар шеъри васфи забони модарӣ кардам, дар ин ҷо номи худамро дар тахаллус овардаастам ва барои шумо қироат менамоям. Аё Аҳмад, шурӯъ кун шоириро, саро аз таҳти дил лафзи дариро, саро бо ӯ ки лафзи шоирӣ аст, забони рӯдакиву анварӣ аст, забони бедилу ҳофизу саъдист, саропои суханро дурри маънист, ба ӯ бинвишт ҷомӣ шарҳи ҳолаш, чурумӣ маснавии безаволаш, ба ӯ фирдавсии ҳангома эҷод, биноҳои суханро кард обод. Забони ман хушо лафзи дарӣ аст, забони поки ноби модарӣ аст. Ташаккури зиёд. Ҳангоме ки як шоир шеърро эҷод мекунад, мо мехонем ба тарзи худ, дигар нафар ба тарзи худ. Ҳангоме ки шоир аз забони худаш шеъри худашро қироат мекунад, боз ҳаловати дигар дорад. Хуб, Муҳаммад, ман мехостам бифаҳмам, аввалин шеъри шумо кадом буд? Дар хотир доред? Аввалин шеъри эҷод кардаи ман ҳанӯз дар синфи шашум таҳсил мекардам, дар синфи шашум. Ин ҳам гуфтам, ку сарчашмаи илҳоми ман маҳз меҳри ватан ва модар буд ва аввалин шеъри ман ҳам васфи модар, васфи ватан сурудаам ва аввалин шеърамро агар бошад ҳозир қироат менамоям, ки дар он меҳри модари азизу ғамхорам дарҷ гаштааст. Аё модар, сиришти ман ту ҳастӣ, аё модар, сиришти ман ту ҳастӣ, асоси сарнавишти ман ту ҳастӣ, ба ғайр аз ту биҳиштеро нахоҳам, ки худ модар биҳишти ман ту ҳастӣ. Аё модар, ту шахси беҳтаринӣ, ба қалби ман азизиву қаринӣ, дуои ту сипар дар зиндагонӣ, падар ангуштарину ту нигинӣ. Ташаккур дӯстон, ташаккури зиёд, хеле олӣ. Бори дигар мегӯем, дӯстони азиз, меҳмони мо буданд шоири ҷавон Муҳаммад Абдулфаттоев бо тахаллуси Аҳмад. Бори дигар шуморо хушомадид мегӯем ва боварии комил дорем, ки анамин бо ҳанамин мазмун, бо ҳанамин сабк эҷодатон бисёр баланд мешавад, шеърҳои зиёд дар мавзӯъҳои гуногун эҷод мекунед. چشمی سیاهی خمار مستم کرده یا بزید به این رفتار. He برگای خزان مجب نشن he جون در تگی پاد he آزردن نمیشوم به این گفتارم he آزردن نمیشوم به این گفتارت دارم. در گوشه‌ی بوم نشسته‌ای با دلی چار آن چشمه گوش که دو بی‌روناوی سار در گوشه‌ی بوم نشسته‌ای با دلی چار آن چشمه گوش که دو بی‌روناوی سار جانان بنات شیشته کاکل می‌باف دو زلف سیاه حلقه زده صورتی سلامت باشه دوستان. روزیبای ایدیف بودند سراینده انسامبل دولتی فلک کمیته تلویزیون و رادیو نزد حکومت جمهوری تاجیکستان. السلام علیکم. مرحمت مرحمت، شما شینید راحت باشید. چون گفتیم که مطلوبه سبک خاص خود را دارد، یک اسلوبی سرایدن خاص خود را دارد، هنرمند بسیار محبوبی ما نیز روزیبای ایدیف یک سبک خود را دارد و در اکثریت شاید من خطا کنم همون سرودهایش یه گفته آغاز میکنید، همین خیلی است. یعنی چگونه سبک است؟ از همون انسان از وقتی که با کجای که نماشد، ما که صنعتکار هستیم از نوازشی یعنی جوان‌ها را که چخل می‌نوازند هر یکی اینا. بعد وقتی که انسان تالار می‌برد باید که هم وقت تماشابین باید قانع کنه و تماشابین باید یک خیلی کند که باید که حلاوت برد. این هم یک اوج بلندی که انسان رو به خودش جلب میکند، به مانند یک کوه بلند، به مانند یک موسیقی که مینوازند که هم وقت در گوش چیز میگم ملایم و صدای خوب میتد، انسان رو آرام میکنه و انسان رو تبابت میکنه، به مانند همون است. درست است. زنده سراییدن برای هم بیننده ҳам шунаванда ва ҳам барои худи сароянда роҳат аст. Албатта, чунки ҳам вақт ки мо дар ҷодаи санъат ки ҳастем, бояд аз таҳти дил, аз ҳамон қаъри ҳамон дил садо баровардан дар кор, ки ҳамин тамошобинам як ҳаловат кунад, на балки барои худ. Нигоҳ кунед, ки чӣ хеле ки навозандагон ва ҳамон роҳбар ки набошад, ки мегӯяд, ки суруд суруд дар арши аъло бо овоз ва сароидан бо ҳамон суруду мусиқӣ бояд якҷои хуб бурад, ки инсонро қонеъ кунад. Барои ҳамин бояд эҷодиёти мо, кори мо, садои мо борад барои бинандагони азиз. Хеле хуб. Анам ду мисрае ки мо гуфтем, ки аз ҳе оғоз мешавад, фақат ду мисра замзама мекунед, баъдан мо мегузарем ба меҳмони дигарамон. Ҳе ман дунам агар ҷун ки ту муҳаббат дорӣ, вой, як қошоқ бакашам ё русмаи ҷой дорӣ, як қошоқони ту аз қалам дароз борик додай, эй дилбари май дияки дилозорӣ. Саломат бошед, саломат бошед, дӯстон. Рӯзбойдиев буданд. Баъдан суҳбатро идома медиҳем. Дӯстон, меҳмони навбатӣ дорем, гуфтем, меҳмони вижаи мо ҳастанд ва инам бошад ғизошинос Фарзона ки аст. Марҳамат. Айни ҳол дар студияи мо қарор доранд Абдулқосим Қозибоев, ғизошинос, барои мо маслиҳатҳои муфидро пешниҳод мекунанд. Салом алейкум, хуб ҳастед шумо? Чун барномаи мо ҳангоми шаб меравад, бале, ва ман фикр мекунам, ки бинандаҳо низ анам дар назди дастурхони пур аз нозу неъмат истироҳат доранд ва барояшон бисёр муҳим аст, ки шабонгаҳ бояд пеш аз ҳама кадом ғизоро истеъмол кард ва кадомашро не. Асоси ғизо ва истеъмоли ғизои онро муайян мекунад дар аввал худи одам ва дар дуюм, агар он гирифтори ягон беморӣ бошад, табиби он кас. Истеъмоли ғизо вобаста аз худи организми одам, аз талаботи он, аз синну соли он, аз ҷинси он, аз вазни он, аз он проблемаҳое ки организм дорад ва вобаста аз ин ҳам ғизо ва истеъмоли ғизо ва рӯ овардан ба он ғизоҳои истеъмол мекунанд, миқдори он, меъёри он, тарзи истеъмоли он, тарзи тайёр кардани он ва вақту соати онро бояд ё худ муайян кард, ё аз реҷае ки фаъолияти он одам, ё агар ягон проблемаи саломатии худ бошад, табиб бояд муайян кунад. Бинобар ҳамин ҳам, чӣ хел ки медонем, дар тибби муосир, дар тибби дунё тамоми бемориҳое ки дар организми одам ҳаст, табибон, олимон онро ба 15 миз ҷудо кардан. Миз ин яъне ҳар як беморӣ мизи худро, яъне парҳези худро дорад. Мана мисол, бемории диабети қанд бошад, мизи нуҳум дорад, бемории фарбегӣ бошад, мизи ҳаштум дорад, дигар бемориҳо, мана мисол бемориҳои ҷоғар бошад ва мизи 15-ум дорад, ки дар он мизҳо аллакай кор кардан бароварданд, ки кадом ғизоро дар вақти асосан ғизои истеъмолии одамон, яъне агар одами солим бошад вай худаш медонад, яке беморон бошад, панҷкарата ҳаст. Наҳорӣ, дуюм наҳорӣ бисёртар Ҷамшедҷон, ки забони англисиро нағз медонад, ки ин ланч ҳаст. Ва дуюм ин ғизои он, яъне ғизои сабуктар, баъд ғизое ки нисфирӯзӣ мебиёд, аллакай ба чанд ғизо тақсим мешавад, баъд аз он ғизое ки мобайни нисфирӯзӣ ва мобайни шом ва ғизои шомӣ. Дар ин меъёр ҷудо кардаанд вақту соати онро, миқдори онро, меъёри онро ва намуди онро. Агар одами солим бошад, онро се маротиба метавонад ғизои худро истеъмол кард, вобаста аз реҷаи корӣ, реҷаи ҳаёти худ метавонад се ва се тақсим кунад, ки он аллакай субҳона, нисфирӯзӣ ва ғизои шом. Дар тамоми дунё як расм шудааст, ки ҳозир мо медонем охирон 15-20 соли охир рӯ овардан ба ғизои тез истеъмолшаванда, тез таъсиркунанда ва тез серкунандаи одам. Бояд як чизро қайд кунем, ки ғизо на танҳо зоҳиран зебо бошад ё бамазза бошад, аввали аввалаш бояд ғизо солим бошад ва фоиданок бошад. Бинобар ҳамин аз таркиби худ Мо барои ҳамин ҳам мо вақте ки тавсияи худро медиҳем оиди ин ё он намуди ғизо истеъмол кунӣ, бояд одам дар вақте ки ба мағозаҳо меранд, ба супермаркетҳо меранд, ҳозир дар он ҷо дар вақте ки кадом намуди ғизоро мегиранд, бояд аҳамият диҳанд давлати баровардаи онро, намуди онро, ба воситаи бале, баъд дар охир муҳлати онро, таркиби онро, ки аз чӣ тайёр карда шудааст, чӣ миқдор дорад, таркиби химиявӣ дорад ё не. Ё мана ба мисол мегӯянд иловагиҳое ки ГМО доранду дигар доранду таркиби химиявӣ, мисол як чизе ки аллакай стандартӣ ҳаст, ба меъёрӣ ҳаст, онро надида иловагии худро меандозанд ё онро омехтаи дигар ягон химиявӣ мекунанд, ки ба монанди шириниҳои химиявӣ ҳаст, ҳозир рангонкуниҳои химиявӣ ҳаст, пищевой красители мегӯянд, боз хушбӯйкунандаҳо ҳаст, боз бениҳоят ҳозир бисёр дар дунё истеъмол мекунанд ҳамин сояро, ки он ҳам ғизоро фоизи онро зиёд мекунад, таркиби фоиданокии онро паст мекунад, таркиби ғизонокӣ, калоринокии онро зиёд мекунад ва дар ҳаҷм ҳам зиёд мешавад. Бинобар ҳамин ҳам пеш аз ҳама ба ин бояд аҳамият дид. Шумо хуб қайд кардед, ки ба муҳлати он, ки дар чӣ муҳлат ӯ бароварда шудааст, вақти истифодаи онро бояд ба назар гиранд, ки ин ба зарари одам мешавад. Мо медонем, ки асоси ташкилкунанда, асоси ба як меъёри мувозинат овардани организм дар дурун ғизо ин асосан меъда ҳаст ва дуюм ҷои таъсирнокии он ин ҷигар аст. Бинобар ҳамин ҳам якум ба рӯдау меъда таъсир мекунад ғизои истеъмол карда шуда ва дуюмаш ба ҷигар таъсир мекунад, ки бисёри онҳо, мана чӣ хел ки Фарзона гуфтанд, хушбӯйкунанда доранд, рангкунанда доранд, дигаркунанда доранд, иловагиҳо доранд ва бениҳоят таъсири худро ба зарари он одам, ба манфиати он одам мерасонад, ки вай аллакай дучори ягон беморӣ мешавад. Бинобар ҳамин ҳам дар ин ҷо савол ба миён меояд, ки чӣ хел ки шумо дар аввал гуфтед, чӣ бояд истеъмол кард? Мо гуфтем, агар вай наврас бошад, донишҷӯ бошад ё одами мисол ҷавон бошад, вай як намуди ғизои худро дорад. Миёнасол бошад ва як меъёри ғизои худро дорад, кӯҳансол бошад, калонсол бошад, аллакай вай як меъёри худро. Чунки он организме ки аллакай ба қад мекашаду ба як афзоиш меёбад, вай калоринокӣ, фоизнокии худашро дорад. Ҷавонон бошад, дигарашро дорад. Одамои калонсол бошад ва дигарашро дорад. Барои ки барои калонсолон на он қадар муҳим аст калоринокӣ, чунки вайҳо энергияи худро кам сарф мекунанд. Мана мо медонем, ки ҷавонон бисёртар ба толорҳои варзишӣ мераванд, бо варзиш машғул ҳастанд, калории зиёд сарфа мекунанд ва бинобар ҳамин ҳам дар ин ҷо аллакай бояд меъёри карбогидратҳо, сафедаҳо ва чарбуҳо бояд ба як мувозинат оварда шавад, ба як меъёр оварда шавад, ки чӣ миқдор энергия сарф мешавад ва чӣ миқдор бояд сарф. Агар инро ба як меъёр наорану риоя накунанд, аллакай рӯ ба фарбегӣ меоранд, чунки ғизои аз ҳадди зиёд истеъмол карда ва он қуввате ки он калоринокие ки бароварда нашуд, он энергия аллакай оварда мерасонад ба чарбу ва чарбу мубаддал мешавад ва вазни зиёди бадан пайдо мешавад. Бинобар ҳамин ҳам дар асосан ғизоро бояд то соати 15 ё 14 рӯз оварда расонд, то соати 3 ё 4 рӯз бо тарзи максималӣ 15 ё 16, бале, 15 ё 16 оварда расонанд ва ба тарзи максималӣ истеъмол кунанд. Чӣ новобаста аз он ки вай хӯриш бошад, ғизои якум бошад, ғизои дуюм бошад, бояд овард. Бинобар ҳамин ҳам то вақти хоб, агар хоб мисол соати 10 бошад, соати охирони ғизои шом бояд соатҳои 7 бошад. Агар соати 9 хоб бошад, бо реҷаи хоби худ, зиндагии худ, аллакай бояд соатҳои 6 ғизои охиринро хӯранд. Не ки ғизои шом албатта бояд сабук бошад. Асосан мевагӣ, сабзавот, афшураҳо фреш мегӯянд, афшураҳои тару тоза кардагӣ, хӯришҳои сабук бошад, ягон шавлаҳо бошад, шавлаҳои мулоим, нобаста аз он ки ин марҷумак аст, ин нахуд аст, биринҷ ҳам мумкин, не ки биринҷ ва бисёртар карбогидрат дорад, углевод дорад бисёртар ва ин агар беморони диабети қанд бошанд мумкин нест. Агар бемории дил дошта бошад ва ҳам крахмали зиёд пайдо мекунад, ин метавонад оварда расонад. Агар диабети қанд бошад, метавонад шаб ё қариби саҳар аллакай меъёри қанди организми бадани худро метавонад баланд кунад. Агар бо тезию бо равғанӣ бошад биринҷ, ин аллакай метавонад соатҳои қариб 1-2 шаб метавонад фишори одамро баланд кунад. Бинобар ҳамин ҳам ҳамаи духтурон ва он парҳезкорон ки ҳастанд, асоси истеъмоли ғизоро аз ҳамин субҳ аз соати 7-7:30 то соати 15-16 рӯз метиҳанд. Аллакай вақте ки сарфаи энергия кам шуд, аллакай ки одам бисёртар бари соатҳои 16-17 аллакай ба истироҳат рӯ меорад ва мисол бисёртар гаджетҳо мегӯянд ҳозир ки бо компютер сару кор дорад, бо ноутбукҳо сару кор дорад, планшетҳо, телефон, мисол бисёртар дар ҷои шишта, мисол он ҳаракат намекунад, ки аз ҳаракат боз мемонад ва фаъолияти худро ҳам сустар мекунад. Дар ин вақт вай метавонад мисол ягон истакон, мисол 200 грамм шир бошад ё ҷурғот бошад ё ягон ғизоҳое ки кондитери ва ё ҳастанд, кулчақандҳо ҳастанд ва ё шакарнокии онро, қанднокии онро дида мисол камтар бошад аз он, ягон мевагӣ истифода кунанд, ягон ман чӣ хел ки гуфтем афшура, ягон хӯришҳо бояд истеъмол кунанд ки он сабук бошад, барое ки меъда дар вақти ҳалкунӣ, дар вақти шабонарӯзӣ мо медонем ки 2 соат паси истеъмол аллакай авҷи ҳалкунӣ меояд. Бинобар ҳамин ҳам барои он ки ба меъда зур набиёяд, барои вай вазнинӣ наафтад, бинобар ҳамин ҳам чӣ миқдор бояд ғизои солими сабук истеъмол кунад ки на фишор баланд шавад ними шаб, на қанд баланд шавад, на дарди сар шаванд, на ягон зурии дигар. Ба мисол мана агар бемории талха дошта бошанд ё бемории ғадуди зери меъда дошта бошанд, мисол бисёр одамо ки афшураашон зиёд аст дар меъда, мисол метавонанд зардаҷӯш шаванд, мисол оруғзанӣ пайдо шавад, мисол қайд кунанд онро ё дамиши шикам биёрад, ба ҳамин ҳолатҳо наоварад. Аз ҳамин хотир ҳам мо тавсия медодем ки бисёртар чизи сабук хӯранд ва дар ин маврид тезӣ хӯрдан бисёр мумкин нест, шӯрӣ хӯрдан мумкин нест. Ғизоҳое ки аз хамир тайёр карда шуданд, бирёнӣ тайёр карда шуданд, мисол гӯшбирён бошад ё карчкабирён бошад ки ваям ба меъда дар вақти ҳалкуниш зури бисёр вақти бисёр дар кор аст, онро ки аллакай одам истироҳат мекунад, аллакай вай ба хоб меравад ва бинобар ҳамин ҳам яъне ки хӯрокҳои тавсия дода намешавад ин хӯрокҳо, хӯрокҳои вазнин, хамирӣ ва равғанӣ, шӯрӣ, тезӣ мо тавсия намедиҳем, асосан сабук. Ташаккури зиёд. Дӯстони азиз, як суҳбати бисёр пурмуҳтаво муфассал карданд меҳмони мо ғизошинос Абдулқосим Қӯзибоев. Бори дигар ташаккур мегӯем шуморо ки имрӯз ҳамроҳӣ кардед моро ва бинандаҳои азиз, баъд аз як лаҳза бармегардем ва барномаи мо идома меёбад. Моро ҳамроҳ бошед. خوش خرامان می روی. Ташаккури зиёд, ташаккури зиёд, дӯстони азиз. Тӯҳфа Қосимова буданд, сарояндаи ансамбли давлатии фалаки Кумитаи телевизион ва радиои назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон. Саломат бошед. Дӯстон, нашри навбатии барномаи «Фазо» буд бо суруду тарона, навозишҳои дилнишин ва суҳбатҳои самимӣ. Инҷо танҳо то нашри дигар бо шумо хайр мегӯем. Худ ва наздиконатонро эҳтиёт кунед. Эҳсоси фалак баланду эъҷози фалак, овози фалак, сӯзи фалак, сози фалак. Воқеан ҳам, дӯстони азиз, имрӯз ансамбли давлатии фалаки Кумитаи телевизион ва радиои назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон анамин барномаи моро бисёр як зебу зинат бахшид ва аз эшон ташаккур мегӯем, изҳори сипос мегӯем ва дар охир як навозиши хеле ҷолиби дигарро пешкаш мекунад. Бо ҳамин то дидори навбатӣ дар барномаи «Фазо». Ҳатман ки боз дар рӯзҳои наздик хоҳем дид. Худ ва наздиконатонро эҳтиёт кунед, дӯстон. Хайр. Thank you.